қабул гардидани ҳадафи чоҳуруми миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки соҳаи саноати сабук ва махсусан самти дӯзандагӣ ва нассоҷии он нақши муассир дорад. 98% онро занҳо ташкил медиҳанд ва худ соҳа ҳамчун соҳаи иҷтимоӣ ба шумор меравад. Дар баробари дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон додани имтиёзҳо, фароҳам овардани шароити корӣ, саҳми шарикони рушд низ назаррас аст. Бо дастгирии барномаи GTEX Маркази байналмилалии тиҷорат, ки аз тарафи давлати Швейтсария маблағгузорӣ карда мешавад, корҳои зиёдеро анҷом додааст. Як имтиёзи асосие ки дода шудааст, ворид намудани ашёи хоме ки дар истеҳсолот, яъне ки ашёе ки дар ҷумҳурӣ истеҳсол намешаваду лекин дар истеҳсолот истифода бурда мешавад, аз боҷи гумрукӣ озод карда шудааст. Дуюм пешниҳод ин додани имтиёз дар истеҳсоли либоси мактабӣ аст. Арзиши иловашуда озод карда шудааст. ҳор сол мо як таҳияи стандарти миллӣ, яъне ки стандарти коркарди стандарти андозагириро таҳлил намудем ва як дастурамали мушаххас қабул шуд. Як қатор проблемаҳое ҳастанд ки ҳалли онҳо вақти тӯлониро мехоҳад. Масалан, тайёр намудан ва таъмин намудани корхонаҳои нассоҷӣ ва дӯзандагӣ бо коргарони ихтисосҳои асосии босалоҳият. Масъалаи дигаре ки имрӯз садди роҳи рушди фаъолияти корхонаҳо шуда истодаанд, ин баланд будани фоизи қарзҳое ки аз тарафи бонкҳои тиҷоратии дохилӣ ба соҳибкорони соҳа пешниҳод карда мешавад. ҳалли мушкилоти асосие ки ҳозир ҷой дорад ва ҳалли он метавонад ба рушд мусоидат намояд, ин муайян намудани фонди дастгирии худи соҳа аст. мо дар ин самт пешниҳодҳои худро дорем. Дар шӯрои машваратӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо ин масъаларо пешниҳод намудаем ва мавзӯъ дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирии соҳаи нассоҷӣ ва дӯзандагӣ, ки аз лӯҳаи байналмилалии дастгирии нассоҷӣ ва дӯзандагӣ ки бо дастгирии ҳукумати Швейтсария ба роҳ монда шуд, миннатдории хишро иброз менамояд. вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳия намудани стратегияи коркарди ниҳоии нархи пахта дар ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи онро пурра омода намудааст. айни замон ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои қабул намудан пешниҳод карда шудааст. дар давоми 16 соли амалишавии ин стратегия пурра дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон коркар намудани маҳсулоти ашёи хом аз ҷумла пахта ба назар гирифта шудааст. вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон омода аст бо ташкилотҳои соҳавӣ ё ин ки ташкилотҳои байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамоянд, даъват ба амал меорем ки ҷиҳати рушди соҳаи нассоҷӣ ва дӯзандагӣ ҳамкориро дар ин самт идома дода имкониятҳои худро ҷиҳати рушди ин соҳа амалӣ намоянд. To start with, you need to know that I'm a little bit of a fashion addict. Therefore, this project of GTEX is especially close to my heart. We are very much proud of the results that have been achieved. First, this partnership helped to facilitate export contracts of more than $150 million. Second, we maintained more than 3,000 jobs every year, mainly for women. Third, we supported the creation of hundreds of new jobs and an increase of the salary on an annual basis. How do we see the future? Structural reform in the investment climates, affordable finance, modernization and greening of production, qualified labor should get more emphasis in the agenda of the government, development partners and investors. Although GTEX is coming to an end, this does not mean that the government of Switzerland is exiting with our support. We are
and we will continue our support to the textile industry through other programs to benefit the industry, the country, and foremost, the Tajik people. This sector has all chances and opportunities to thrive in Tajikistan. And I'm convinced that clothing products made in Tajikistan can gain foreign markets and clients' hearts like it did with mine.